ҳангоми сӯхтани чӯб, дарахт, гармию равшанӣ аз куҷо пайдо мешавад? маълум аст, ки ҳангоми сӯхтани чӯб гармӣ ва рӯшноӣ ҳосил мешавад. дарахт ин энергияро аз офтоб мегирад. дар натиҷаи раванде ки фотосинтез ном дорад, дарахтон ду чиз глюкоза ва селюлоза ҳосил мекунанд. дарахт асосан аз селюлоза иборат аст. дар ҳақиқат энергияи офтоб дар дарахтон дар шакли селюлоза ва бофтаҳои дигар захира мешавад. вақте чӯб месӯзад, ҳамон энергияи дар селюлоза ҷамъшуда озод мешавад ва ҳам гармӣ ву ҳам рӯшноӣ медиҳад. вақте офтоб заминро гарм мекунад, чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? офтоб ба тамоми мавҷудоти рӯи замин, кӯҳу дашту хок гармӣ медиҳад. ба ин маводи гарм шуда гарм мешавад. ҳавои гарм сабуктар шуда ба қишрҳои баланди атмосфера мебарояд ва ҳавои хунуки дар боло буда ба поён, ба ҷои ҳавои гарм мефарояд. ин ҷойивазкунии ҳаво шамолро ба вуҷуд меорад. дар рӯи замин ҷойивазкунии шамол доимӣ аст, зеро дар тамоми фаслҳои сол минтақаҳои гарм ва хунук мавҷуданд. энергияи шамолро метавон барои фаъолияти осёбӣ, бодӣ истифода бурда энергияи барқ ҳосил кард. дар ин сурат энергияи офтоб ба нерӯи барқ ва ё нерӯи дигари механикӣ табдил мешавад. офтоб энергияи худро аз куҷо мегирад? офтоб ба мисли гулхани бузургест, ки сӯхтани он бо ҳарорати ниҳоят баланди газҳои гидроген ва гелий таъмин мешавад. замин энергияи офтобро дар давоми 4600 миллион сол мегирад. ҳанӯз то асри 20 олимон медонистанд, ки офтоб чун гулхан доимо месӯзаду вале сӯзишворияш тамом намешавад. илм дар оғози асри 20 сабаби ин ҳодисаро муайян кард. офтоб энергияи худро дар натиҷаи раванде мегирад, ки онро синтези ядроӣ меноманд. ин раванд чунин аст, ки атомҳои гидроген ҷамъ шуда атоми гелийро ташкил мекунанд. ин омехта чунон энергия ҳосил мекунад, ки ба офтоб имкон медиҳад то онро ба замин ва сайёраҳои дигар дар давоми миллионҳо сол равон кунад. ин раванди абадӣ буда ҳеҷ гоҳ қатъ намешавад.